акини мазор сумон ба фикрам буд не ё 500 сум буд бозори меҳригонда религияра дина пеш биёрем иҷада ҳаму ислом худаш ҳаму агар ҳама ҳаму шартоша риоя кунӣ ягон вақт касал намеша якмуш. ҳадафи асосие ки мисоли нами дар публика хайр кардан чиста барои отзыв буд ё просто барои шояд ягон нафар дарс шидан ё ягон нияти дига доштед? ҳаракат мекунем ки исправитш кунем. Ну ба ҳар ҳол одам дар дунёш меяд ки чӣ ба ман ин кора. Не агар ман пушаймон бошам завадса мекунем. бародарои азиз, ҳуҷҷатотон тамом шуда мехоҳед граница бигзаред. Пас ба Акай Муҳиддин муроҷиат кунед. Акай Муҳиддин зиёда аз 7-8 сол аст ки муҳоҷирони тоҷикро аз Москва ба Қазоқистон мебара меёра, яъне хати сарҳад Москва Қазоқистон. Беҳад одаи боваринокай. Айнои мо гап занед, иншоалло барои шумо тахфифо мекунад. Ассалому алайкум. Audio Jungle. ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Бародарои азиз, шумо қарор доред дар канали мо, яъне Пудкуда Бро, ва ин дуввумин барномаи мо хайрхоҳ аст, бахши дуюмаш. ва дар ин барнома даъват карда мешавад нафарое ки ҳаддиақал як маротиба дар публика ё кори хайр кардан ё як нафара ба кори хайр даъват кардан ва ана ҳамун нафарот ба ин барнома даъват карда мешаванд ва фарқ надора ӯ ҳофизай, реперай, барандаҳай, блогерай, ҳар нафаре ки дар саҳифаи худаш дар Инстаграм ё дар Ютуб як каса даъват ба кори хайр кард ё кори хайра худаш кард, даъват мекунем ба ана ин барнома ва ҳадаф мақсадша мефаҳмем ки барои чӣ ана ин кора кард, чӣ мехост. ва имрӯза меҳмони барномаи мо Акай Доди Худо. Хуш омадӣ ака. соҳиби репортал 221 су, Аҷамстан, Голтиҷи, ҳамаи саҳифаҳоро соҳибаш ана ин бародарай. ва хуш омадед ака бор дигар. ва мо дидагием ки шумо дар саҳифаҳотон кори хайр кам мекунед. Кумак хайр не ака ира ака мо кумак ҳисоб мекунем. хулас мо кори хайр гуфта гап занем ва дар давом мо мефаҳмем ки ҳамин чиз кумак хайр ҳисоб намешавад. ва ба хотири ана шумо даъват кардем, худтона шинос мекардем қати бародарои мо. Салом алайкум тамошобинони гиромӣ. ман хеле ки гуфтак Парвиз дар публика барои худмона нишон додам определёни моментода ҳамин темаи кумак да дромада будем ва просмотрҳои хубам гирифтем, бениҳоят отзывҳои хуб гирифтем ва ин чиз дур монда як кайфият шикард ки ҳамира давом дем. лек аз сабабе ки мо фаъолиятмону кормон дигарай бароям камтар баъд дидем остак торум заҷиқ дидем ки мо метонистем бюджете ки дар кор буд ҳамуро ҷудо кунем, ҳамин корро пеш барем, лек баъд последствияш безиктар буд. бале худтона шинос накардем, мақсад ном фамилия пурра ва сол моҳи таваллуд агар махфӣ набоша. Чӣ махфӣ? Абдураҳимов Доди Худо ноябри 8-уми 1992. аз сабабе ки барномаи мо бисёри гапҳомо дар бораи пул меравад, дар бораи хайр меравад, дар бораи кумак меравад, ман мехостам пеш аз сар кардани барнома як чиза аз шумо бипурсам. хушбахтиро дар чӣ мебинед? хушбахтиро дар оромии худат ё вобшим ҷомеа? оромии аввал худам ва агар ки ҷомеа ноором боша ман чӣ хел ором. бале барое ки як барномаро мо ҳамун барчакҳои худтон тамошо кардем ва шояд гапи ӯ ба дигарҳо расидагӣ бошад ки гуфт ки ман хушбахтиро дар сум мебинам ва пурсидамаш ки барои чӣ, ва гуфт ки агар ки сум бошад любой чӣ карда мешавад, яъне саломатиро ба сум харида мешавад. ва ман фикр кардам ки чӣ хел сум метавонад ки саломатиро бихарад, вақте ки тамоми миллионерои ҷаҳон имрӯз тамоми $1,000,000 додастанд, харида натонистаанд. мақсад як тараф бигирем тонистаанд 100% негде 60-70%. 10 сол пас уше 100% метавонад. значит хушбахтӣ дар саломатӣ буда ки не агар хушбахтӣ дар саломатӣ бини сума метавонад иҷода рол бозӣ кунад, лек бисёри вақт солими ҳама ништиягайне ки дурун ки набошад чо мекини солимира. мақсад намешавад ки саломат ай худовам таманно кунӣ ки саломат бошӣ ба ҳамун сум саломатӣ нахарӣ. бас мисол саломат бошӣ хубтар нест чӣ май сумдори агар именно религияра дина пеш биёрем иҷада ҳаму ислом худаш агар ҳама ҳаму шартоша риоя кунӣ ягон вақт касал намеша якмуш. баъд ай худорам талаб намекунӣ саломатӣ, чунки
Аму чизера ки гуфтак худо амура иҷро кун, на касал мешавӣ, на ягон чи мешавӣ, ҳичи намешавӣ. Ва сума барои хайр уже хайро ака религияро бигирем, хайр аз худаш мекунӣ. Ва ҳозир из-за того, что ки ҳамаш путаница шуда, на иша иҷро мекунӣ, на иша иҷро мекунӣ, мешавӣ касал. баъд ҳам касал мешавӣ, ҳам любой чи мешавӣ. беҳтарин хайр шурӯъ мекунем ба барнома. Аввалин кори хайре ки дар мо ба ҷое ки мекунем ку мисол хайра, мо дар бораи хайр гап намезанем, дар бораи кӯмак. Яъне аввалин кӯмаке ки публично карден кай буд приблизительно агар дар ёдтон боша ва чӣ қадар маблаға ташкил мекард? Акини 1000 сомон ба фикрам буд, не ё 500 сом буд, бозори Меҳригонда 221 су аст видеош. Саид рафт барои просмотр, хостем ки кӯк бинем чӣ хел просмотр мегирад ва ака просмотри зур надод, но отзывое дод ки моро хирсанд кард ва баъд дуюмша кардем. Ҳамин моҳи июл ё ки июн буд. Ҳамин соли 2019. 2019. ҳадафи асосие ки мисол ҳамин дар публика хайр кардан чиста барои отзыв буд ё просто барои шояд ягон нафар дарс шидан ё ягон нияти дига доштед? Не, дар ягон каса мо ягон чиро омӯхтаниам набудем, чунки ҳама медонанд ки хайри барои ҳар як каси лични индивидуални, аммо кӯмак кардем, просто хостем ки як каса ёрдам кунем ва бинем эмоцияша ку чӣ хел мешавад ва бо халқ ҳам бинем ки айтан ё хирсан мешавад, не, ва бинем ки ягон рӯзе ки бениҳоят плинтус даем, баъд ҳами оружияро истифода барем ва и оружие хубе. азор аҳмад ки любой ситуация меброрад, любой ситуация боша, ҳами оружие даст боша меброи бовар кард. бале. мақсад шумо ҳадаф ягон хел надоштед, мақсад чиста ҳадафтон проверка, тест буд ва намехостем ки шояд баъзе нафарҳое ҳастанд ки мехоҳанд ки ба ҳамин коршон ягон кас хеле мотиватсия шава. Не, ӯ кору гапои моро бин ҷа на мотиватсия мета қард мекунад бои хайқа. мақсад ният чиста тест буд ва просмотр. Бале. беҳтарин. ва мақсад шумо ҳам инсонен ва дар зиндагӣ шояд бидан лаҳзае ки шумо беҳад ба ҳамин кӯмаке ки 500 сомоне ки шумо ба як нафар дига кардем, бидан лаҳзае ки ба ҳамин кӯмак 100% бояд донед ки шумо ҳам эҳтиёҷ доштед ва ҳамин ай ҳама лаҳзаи мисол беҳад сахт муҳтоҷан ҳамун пул будем ва ҳамун пул шумо дар ҳамун шабу рӯз сахт дар кор буд ва ис медавиден, ус медавиден. хулас нафаре буд ки шумо дастгирӣ кард ё дастгирӣ накард ҳеҷ кас. ай ҳамин положение чӣ хел биромадед? бале, хеле ситуатсияҳо бисёр будагиянд ва ҳамин ломбард бениҳоят ёрдам кардаги. из-за того, что ки ҳастанд активҳои, ма бисёри вақт дар бораи мӯзи гап задем, активе ҳастанд ки ба қирбшаванда, активе ҳастанд ки беқирбшаванда, яъне активи дороиш мешавад. дороишҳои ба қирбшавандаи тиллоа, хона, хонаро ҳама вақт наметавонад активҳои ба қирбшаванда бошад, чунки ситуатсияи давлат ё ки ситуатсияи экономикаи ҷаҳон метавонад ҳамия фаъолият кунад ки кам шава ё зиёд шава ва аз сабабе ки вақт дошта ҳамин қайқа модарам, апам, хоҳарам, занам тилло доштанд, хай мехаранд ку. ҳамин ситуатсияҳои тангда ҳамиёро рафтем ломбарда мондем, кором набуд кардем. и ҳамин значит ҳамин як ҳамин соли 2010 ҳамун вақто мақсад пеш ягон нафар нарафтӣ ва ягон кӯшиш накард ягон бародар дастгирӣ кунӣ? ҳеҷ кас дастгирӣ накард? ҳамун вақт ҳеҷ касум надошт. не агар не ҳаст буданд одамое ки доштанд? не надоштам. ҳеҷ кас надошт. бовар кар. вақти пеш як нафар сумдор надорам ки бугум мақсад дошта бошад любой вақт метавонад. значит пеш ягон кас рафтӣ? рафтам, телефон кардам. Единствен одаме ки вечно метавонист определён ситуатсияҳо дар дастгирӣ мекунад, бародарам Рамеш буд. Телефонш кардам, гуфтам хеле ситуатсия дарем, гуфт дошта бошам худ медонӣ. роҳ афзуда нашидӣ? не хуб мужик ҳар як ситуатсияҳои да маро ёрдам даг буд ки барои худаш вобши маму гапаш маъно дошт ки надорам агар не чӣ ба не. ман ҳамин шабу рӯз дар интернет яъне кӯмак кардан хайриш ҳисоб намекунем ба як гуфте модда шидагия ва ба гуфти ту чисто мнение хта фикри хта гап зад. мақсад ҳамин чиз правильнеши ё неправильне? ака иҷада мо биё моралша оцениват накунем, чунки ҳар як кас мақсади худша дора бу мо намедонем дуруни дили нияти вай чиай. не ки як тараф хубае ки як каса ёрдам метан, лек минусаш ҳамие ки
вай одам ҳозир дар ҳолати пастия вай ёрдам мети сиёмка мекунӣ партой вай фарзанд дора фарзандош калон мешаванд баъд камтарак забон кӯтоҳ мешаванд ки шумо вақтҳои хеле будаин на доказательстваш мақсад и фикр мекунам дар ҷомеаи мо ҳам хеле ин чиз неправильно да мисол оценит мекунам одам ку мо видеои тра дидем камбағал будан ҷои ягон безебӣ дорад камбағалӣ и беморӣ ҳастае ки мешаваш ура лечит кунӣ мақсад ҳозир худат состояние соза як одам биёра тра доказа кунад ки то вақтиш да хай грубо говоря бепул будӣ тра қарн мекунад кӯдак бошӣ ҳо не мешини сол не ман барои кӯдакои ваё гуфтесам ки бисёри худкушиё бисёр чизо айрӯи ҳамин таҳдид шудани равесникошунай ҳамин основной суитсид айрӯи мешава ки таъна мекунанд мақсад ин чиз правильно или неправильно а як тараф правильно як тараф неправильно 50 на 50 барои ки як тараф як каса як ситуация мебурори не як ситуация дигаш ранги барун як гап мега ку пацана граф да гзад мега чи мегам да мақсад хубӣ ҳам дора ва бадӣ ҳам дора бале любой ду тараф дора хеле 100% намеша привесовать карда ки ӯ беҳтарин кор карди брат чунки хайҳо бениҳоят кори хуб карди ки як касаи определённое время ӯ сумита тама вақт ура наметавона спасад кунад баъд ӯ вақте ки ту расум додӣ вай рӯҳш баланд шид вай дальше рафт уже дид вақте ки мозг занг бошад ту намебинӣ роҳи ҳалта вақте ки уже ай ситуация биромадӣ роҳи ҳалла мебинӣ мерава ай паси корушид ва хича тонис васанавид карда ва сабабаш мумкин аму бюджете ки 200 ё 500 ё 1000 сумита буд аму шид лек ура мумкин ҳо нофарзандои вай ба таъна мекунанд мактаб бениҳоят ами кӯдако бениҳоят бежалостниянд вай хичон из-за того что ки осознават намекунанд чӣ гуфтестанд нисбати дигар кӯдако бераҳми баданд ами чизе ки дар бораи вай на нақта будона даруш мега бода ҳама мега ки бигенаш баъд худкушиё айрӯи ҳамӣ бисёр мешавад мақсади гап ки хай дар ҷомеа фоидаам дора зарари хичам доштаем мақсад ба фикри худат мақсад ҷамо гуфтем фақат фикри худа гап мезанем шояд ба фикри нафарое бошанд ки умуман дар ҷомеа зарар надора ва дар бораи ҷомеа гап задем ва як вақт ман як видеои шуморо тамошо кардем худтон лично гап задагем гуфтагем ки то ҳамин рӯза чанд соле ки мо дар раи портал 221 суи сусу кор кардем ба ҷомеа ягон фоида наовардем ман хидмат гуфтам мақсад ами кори фаъолияти худам ва аз ин пас ҳаракат мекунем ки як коре кунем ки дар ҷомеа фоидаовар боша ака фоидаовар гуфта ман фоидаро фақат дар ҳолати маънавӣ мебинам хеле финанси бугу як рӯз не финанси не ами маънавӣ гуфтесам ман дар назар дорам лек ягон кори ман маънавӣ ягон кас дар фоида наоварда ҳозир ҳам ҳаракат накарде ки мисол кардестам ман ҳозир хеле бениҳоят ҳаракат кардестам як чизои таърихӣ уже ҳама шапошап кардестам лек хиёл мекунам уже камтарак поздна барои ки халқ уже ҳамун мусор ҳамун чизи дезинформатсия ки мо додемаш ҳоли ҳамуро обработка карда хоида шиштай чизе ки нав метемаш уже вай қабул намекунад мақсад пушаймон ҳасти ҳамин кор ё не пушаймонӣ ягон вақт ягон фоида надорад ҳаракат мекунем ки исправитш кунем ну ба ҳар ҳол одам дар дунёш меяд ки чӣ ба ман ҳамин кора не агар ман пушаймон бошам сдаваться мекунам не сдаваться уже карди ку да чӣ мақсад гуфтӣ ман ҳамун кора намекунам аи период ба ин период мегузарем мисол аи то что то имрӯз ягон манфиат наовардем ба халқ ба хидмат фақат оварда будам аиҷа вақт ман сдаваться накардам ки ҳамун чизе ки овардам ака бо пара уже халқа бо обратно дастгирӣ кардан халқ дастгирӣ кардем мақсад ӯ системае ки пеш дошти мехоҳӣ ки айму избавиться бошад бале не ҳамин сдаваться кардан нест не сдаваться дигар ман переход кардистам сдаваться яъне ӯ кора полни бас мекунем ман ӯ кора бас накардам ку не оста бас кардистем команда ман худам бас кардистам но команда ман тайёр дорам ки чтобы репа поддержка кунанд иша поддержка кунанд а ман худам оста биромадистам беҳтарин видеотонам тамошо кардам як чанд дута ё сета киноие ки мақсад тарбия буро ман накардистам буро маъруф бе иҷозати шумо агар бигӯем ки ҳамин видео набуроя намебуроя яъне директори ҳанами
амаями канало шумоед масалан шумо иҷоза надиҳед ҳамин намебаред значит иҷозат додани шумо анамо видеоро дар байни мардум и уже бигем ки як шаге ҳаст ки шумо мехоҳед ки фоида ба мардум агар метонед ки накунед ва шумо то ҳамин рӯза ина мисол и система ба система переход кардем ва ҳис кардем ки мардуми мо худи мардум мехоҳад ки ӯ системаро бикунед худи мардум ҳамин чиза талаб мекунад грязный чиза талаб мекунад ҳис кардем ҳамин чиза бале барои ки халқ худаш ба фикри ман айби морам аст чунки мо уже халқа ба ин чиз омӯхта кардем ак бо мехоҳем ин чизро барои ман бисёр аналитика мисол ютуба бисёр тамошо мекунам бисёр анализ мекунам ки мардуми мо вақте комментария менависанд як чизи хуб кунен дар чизои безем но барои чӣ рэп батл барои чӣ иқадар консерт миллион просмотр мегиранд ва як кори хубе ки ҳаст мисол намедонам як филми тарбиявие ки ё шумо синема кардагӣ ё як кори хайри дигари мисол аҷамстан баромад мекунад чӣ ба ё просмотр намегиранд ва барои чӣ ва як поделиться намекунанд вақте ки худ чун менависанд ки як кори хуб кунед хеле сабаби асосиш ман хиёл мекунам аз донистани ҳамун чизоан яъне бисёри бародарои мо худоро шукр дар давраҳои ёшишон ам хеле чизоро бисёр фаҳмидагиянд мавъизо даштагиянд хелам бисёрш масҷид мерафтанд ки дар ҳамун масҷидо бисёр амри маъруф мекарданд ва хиёл мекунам 80% дар бораи ҳам чизо бохабаранд имни интересна ҳозир бо дунёда в общем ҷавонои ҳозирада сжатая информация дар кора яъне ҳамуро агар ки кӯтоҳ кунем шафшаф накунем шафтолу бигем где-то 1 минут 1.5 минута фаҳмонем ки байни ина мебинем чӣ фарқе ку бовар кунам чиз популярӣ мешавад лекин мо бисёри информатсияро фикри шахсии худмона қатъи опити шахсии худмон медурорем инами қадарш мекунем ва уже воё вақт рафте сай ва ё мефаҳманд ки вақт рафт сай мекушанш бо дакши дига чиз тамошо мекунем дост дига ман зиқ мешавам вақте ки мебинам як нафар меҳнат мекунад чизи ҳалол барои тамошобинон пешкаш мекунад ӯра ягон кас писанда намекунад ягон кас поделиться намекунад просто одамое ки ҳамун чиз ягон манфиат надорад миллионҳо просмотр мегиранд но ин темаро маҳкам мекунем ва фаҳмидем ки значит ҳамин чиза халқ худаш мехоҳад ва ҳеҷ бо як гапи дига парвиз брат ки як мудрец як хиратманда меоянд мегӯянд ки бо хиратманд дига меоянд мегӯяд ки халқ ҳама бесавода ҳама гӯспанда ҳама хеле мара хид намекунанд ман суханои беҳтарин гуфтесам ман барои фоидаи хичон гуфтесам мара хид намекунанд баъду хиратманд меистад нигоҳ мекунад мега хиратманд ҳамун шахсе ҳаста ки ҳатто гунг кар ҳатто беақл да фикрша метавона бирасона значит мегӯяд олиам с тобой что-то не так кадоме ки наметавона фаҳмонда кадоме мона мисол мо определёни темаҳомо наметавонем фаҳмонда дигароро метавонем значит яби худмона мо бояд основной идеологияи бачакора изучат кунем ва чӣ хеле ки информатсияро ва ё қабул мекунанд ва ҳамухе агар падават кунем ман хиёл мекунам свободно ё қабулш мекунад барои ӯ хеле кадам агар бо ҳамун пешна аудиторияда бигардӣ бо пешна хайна Жак Фреско бисёриҳо мумкин бишносанш барои ки ман мебинам комментариёда ҳар як информатсияро ва ё отклик мекунам бо ҳар як чизоеро маро совет метан ки ман мегӯям не охи аудитория ягон хеле беақл нест аудитория крутое моем значит мо чизеро намедонем Жак Фреско короче як квартали чи американцо буданд ку кварталое ки доштанд оҷа одамкишӣ буд кварталои сиёҳпӯсто ҳамунҷада мерава баъд ҳамунҷа определёни мактабое ки барои бадахлоқоанд ку ҳамунҷа ҳуй мекунанд ҳамвора мехоҳанд ки перетарбия кунанд тарбияшон алиш кунанд ва ҳамунҷада мерава як муаллим ноид мекунад мега ё ҳеҷ намебаранд ё ами чӣ буданд пасмондаи ҷамъият буданд ҳам хеле местанд ё максимум то 18 солаги зиндагӣ мекунанд баъд мебаранд ягон перестрелкада ягон передозировка мешаванд ягон чӣ мешаванд мебаранд баъд Жак Фреско нигоҳ мекунад мега хай куб хе рафтем там ман нигоҳ кунам ку ту чӣ хеле ёро тарбия кардеса ки ё вообще туро признават намекунад баъд мерава ки ду кас штагиян чӣ соз доранд пистолет соз доранд ручнойшо десанд и меяд дод мезанад мега шумо чӣ кор кардед шумо медонед хитоам дастона мепаронед шумо медонед ки ичи ами в общем критиковатшон мекунад гапша гӯша мекунад дальше кор мекунад баъд Жак Фреско нигоҳ мекунад
بعد میرم میگه که همین توربایتشان رو درست کردی این کم تر کجلای скорости پولیت سستر میره و اون نگاهش میگه اینترسش میشه میگه او میگه چه خیلیش کنین میگه اینجاش کم تر تاچیت کنین و میگه این چیش کم تر نیتو دسته بر میزنی уже گرم میشه دستون میسو اینجاش خیلی کنین в общем полностью пистолетовский میفهمی из-за того что که وای فیزیک بود و انجینیر بود پول میفهمشون و او уже інтерес میشه و ایرا گوش کردن بعد میگه میدونی من ایرا یک جو خید کردم و میگه نه یک جو میگه فیزیکا خوندم بعد я درست درس физикашون мета با из-за того что ки уже медонан ай ҳами чиз ва ё чӣ мегиранд ва ё дарсша мехонанд ва ё мераванд советоша гӯш мекунанд ва мега хайр чтобы бихоҳем ки бо вообще великий бишини пистолети че бо ҳар як чизои соз мекунем остостар мегирад тайёршон мекунанд ва ё дохил мешаванд университет ва инженери калон мешаванд яъне подача информатсии и важнитара че май критика кардан бовар кун ягон вақт ягон фоида намеёрад агар ки мо бифаҳмем ки он бародар монда чӣ дар кора ва именно ҳамун чизе ки вай мехоҳа падаватш кунем мо хиёл мекунем просмотрҳо миллион мешава буд 4 сол дар ютуб нафаҳмидем хиёл мекунем я бихидмона и 4 сол камай мегзарем бо як сари ман масъала дигар гуфте ки мо хайр кардем барои просмотр мисол ва чӣ кор мекунем барои просмотр пешакӣ меша бигем ва будан ягон ҳолатое ки ҳами чиста хеле мешавад ки баъзе ҳолатое ки ҳами сумдорӣ ва хоҳиш мекунем ки ҳами аз барои худо да хеле ягон казам хеле биброи ягон сумбити хеле ягон сахт жилани ҳеҷ вақт ҳозир метавонам ягон гинат кунам не барномаи асоси мақсади барномаи тамвае ки ма барои чи BIG-ро важат мекунам бисёриҳо шумош мебинанд унам гуфте ки зиндагиша да сум мебина вай ҳамуро мебина ма як чи хафаем ай комментаршико яъне BIG як барномаашда мара савол мета китоби дӯст доштаат ма да уҷа мегӯм ки книга ра як кис мегӯяд беақл қуръона нависти яъне вай мара савол додистай яъне одамо мехоҳанд ки лицемер бошанд ва просто барои ки чтобы дигаро бигӯянд ҳолати зурӣ ва чизоеро бигӯянд ки дига общепринятие да типа китоб дӯст дошта қуръон суруд дӯст дошта азон в общем инам хеле чизо мехоҳанд ман як рӯз як барномаи дигар дар ҳамин канали шумо тамошо кардам саволш медиҳанд ки праздникҳои идои дӯст дошта мегӯянд хайр бе мардум ҳақорат накунад иди қурбони рамазон да ина мора халқ лицемер кардесем мо халқа лицемер кардесем ва ин ҳамин чиз камтарак хиёл мекунем бачакое ки ҳамин кора ҳамин чиза навистанд просто чтобы хостанд ки моро ҳақорат накунанд ва моро одами нормалӣ бинанд барои навистан хайр бигӯ қуръонай лек ин чиз бояд вай мара савол додисай ва ма агар ки хеле бигӯм и дурӯғ ҳисобае не ба фикри ма ака фикри шахсии ма ҳамие ки дар видео то что ту религиозни одами ту қуръона дӯст медорӣ худованда дӯст медорӣ ё бояд гуфта нашаванд барое ки ин чизое ҳастад ки намоз дӯст доштани худованд ва қуръон як чизе ҳастад ки бояд байни ту худованд ба монанди хайре ки мегӯям ба дасти росту чапте и бояд байни и вақте тара савол метаванд китоби дӯст дошта че قرآن ای باید در تگ ویدیو باید بمونه برای که این ریلیگیا این دیگه ای و совсем دیگه چیزه همین психология гап ҳастай личная жизнь яъне индивидуальность яъне худоро дӯст доштан мисол худоро чӣ хеле эътироф кардан ёки китобои муқаддаса чӣ хеле қабул кардан это уже ҳар як шахс индивидуальность аввал дар давраҳои пеш хеле набуд маҷбурӣ буд лек ҳозир асри 21 да ҳама медонад ки ҳамун давраҳо дар маҷбурӣ ҳам буд лек ҳар як кас дар дурунаш определённый восприятие мири худша дошт яъне общепринятый мир ҳастай ҷаҳона чӣ хеле қабул мекунад ва бо ҳар як кас фикри шахсии худш харид ҷавона по отдельности под себя чӣ кардагия қабул кардагия яъне як хел одам да америка бетаабтарин давлате ҳастае ки мехоҳад мусулмононро нест кунад як хел ҳастае ки мисол россия полностью кимчко кардесае в общем ҳар як кас дар дуруни худаш определённый мири худша дорад ва бояд ҳамин чиз нарушад нашавад яъне дар эзотерика номи свобода воли баъд бисёри одамо дар комментария ва ё мехоҳанд ки ва ё ихе мехоҳанд
через чиз хит чунам типа крутой мебарам. не ваё мехоҳанд ки мо одамо зиндагӣ кунанд чӣ хеле ки ваё мехоҳанд. Не хит чунам хиз нег надорам. бале як қисса ко як мусалмон як урус пеши як дисе мусалмон меоям ака яке дар бораи лицемерия гап рафт хулас мегӯяд ки ман мехоҳам мусалмон бошам баъд и бачако бухар кардасан сигарет кашидан то ё мусалмона уже советира сар совет чӣ метавонад мегӯям мусулмон шудан кори қина мегӯяд ту тайёри ҳамин чизда мега ҳо мега 100% мега ту медонӣ дар рӯз 5 вақт намоз хондан кор барои 5 вақт намоз хондан 5 вақт амавай ния яъне торат кардан дар кор зино кардан дар кор нест хулас дуздӣ кардан дар кор нест пива арақ ин чизо мумкин нест мусалмонда баъд мегарда рӯз медонӣ чӣ мегӯяд хеш мусулмонам да не бо аҷаби мега аю мусулмонои бақувватш не масалан ранги шумо бошум фаҳмидӣ хулас дига ман 85% ҳама якам комментаришкора дар назар надорам мумкин 90% ами одамои я 85% одамои комментар менависанд ба ҳамун чизе ки мегӯянд ки шумо ҳамин кора бикунед чун ҳамун кора намекунанд ами аристотел як беҳтарин гап гуфтагия аристотел бисёриҳо мешиносанд барои ки мактаб хондагиянд ҳама гуфтагия ки агар ки хоҳӣ чӣ хеле ки ту мехоҳӣ тура ҳурмат кунанд пас турам ҳаму хеле ҳурмат кун чӣ хеле ки тура мефорад ки тура ҳурмат кунанд ту ҳам хеле ҳурмат кун бовар кун ва ответ ҳам хел мешавад ман вақте ки чӣ рафтам ку чӣ ном дорам бангладеш якум бор ҷанг буд ку ман дар аэропорт савол додан ман вақте ки дар савол ҷавоб додам спецназ хеле бигем ки ака 4 туза партов гуфт ман тура любой хел мекунам та ҳамҷа бигзар бирада ва ҳуҷаи мардум паника бардоштан дорожка там вайн ҷанг панг мекунем катастроги буда гуфт ки ту барои чӣ ҳамҷа меравӣ изза того что мусулмононро киштаасан барои ҳамин меравӣ ба ман гаштам гуфтам гап дар уҷа дар бораи мусалмону номусалмон будан рози нарафтааст геноцид яъне агар ки ҳамуҷа дар христиани намешид ман шояд мерафтам барои одамгарӣ да масалан агар ки мисол буддисторо агар мусалмоно ҳамин хел жестока мекуштанд шояд ман мерафтам масалан иҷа гап дар бораи одамгарӣ рафтааст меса гуфт тамома аммо спецназ ман та гап надорам мо ягон лишни дига савол надорем даже дар кисаи мо меъёри муайян пули зиёд буд ту медонӣ ки $10,000 это максимали сумма аст ки ту ба аэропорт хати бигзаронӣ бе налог кӯмак кардан ки бигзаронед ва суми калон доштем даже проверка накардан ягон савол надодам гуфтам бигзаред мақсад дигап ки сари савол бо инсондӯст бошем бародаро одаморо ба религия ҷудо накунем и кори шумо нест и кори ҳамун қабрда пурсанда астай ва ӯ мепурсад ки ту чӣ кора будӣ чи ту на нункари на манкири ягон чи нести бародар ту инсони марам инсонам парвизам инсонай аммо бояд барои чтобы худмон ягон плюс ё минус кунем мо барои худмон бояд ҳаракат кунем пайғамбари худо саллаллоҳу дар давраи вақте ки ай мадинаи мунаввара ба 10,000 лашкар абрана макка медрояд ва метавонист ки маккаро титу пит кунад лекин накард ӯ рӯз как раз аҷамстан дар ҳамин тема рафтсабад дар бораи ҳамин гап метавонист ки титу пит кунад маккаро ва ягон номусалмон дар макка раҳ надиҳад лекин ин кора накард ку фақат даъват кард гуфт ки кадоме мехоҳам ки кадоме гову чарондестай кадоме ки паси кори бори хичай кадоме ки дар хонаштаги кадоме ки истироҳат дора нарасенш кадоме дар дасташ шамшерда ҳамро бо огоҳ кунем ки заваца мекунӣ накард хайбар не хулас ҳеҷ кадом маҷбурӣ ба дин даъва накард ҳар касе ки дина марҳамат қабул дини мо инам дина марҳамат қабулш кунед ва мақсади ҳамин нақл кардани ҳамин дар бораи фсб гуфтум ку россия дар мураққабидан барои чӣ барои ки мақсади гуфтем инсона барои инсон буданаш ҳурмату эҳтиромш кунед ва шояд анами дӯст доштани ҳаваё сабаб шава ва мисол дар пӯсти мегирем ман мусалмонам як христианинам просто дӯст медорам ҳурмату эҳтиромш мекунам ва шояд ҳамон бигӯяд ки бе ҳамин дин ёира би мисол мо баъзе одамо даста нисбати як дини мо ненавис дорам ку мегӯяд бес ки моро ҳурмат эҳтиром дар ҳами як савол буд дар узри зиёд дар зиндагӣ ягон бародари ғайри дин доштагӣ бародар не ака ғайри дина бародар ҳисоб намекунем чӣ ба оз худот гуфтӣ ки инсондӯст бошад не гуфтам ку бародараш ҳисоб намекунем ки хеле дӯстӣ ғайри дин дар москва биёд бисёр буд хе бародар чӣ ба ҳисобш намекунем ака бародар павери мисол мо бародармон ҳисоб карда наметавонем ба хотире ки ту мусалмони мо тура бародар ҳисоб карда метавонем ва мо да бародар нест ва мо да дӯстан не ки ҳамчун инсон ҳамчун як
худованд ӯро офаридагӣ дӯстш медорам, ҳурматш мекунам, то ҳамун одаме ки бародараш ҳисоб намекунӣ, ай одамое ки бародаратан, павериян, ҳеҷ фарқ надорам. хай ба чӣ ба ӯро бародар ҳисоб намекунӣ? ин хелаки иннамал муъминуна ихва мегӯянд ку муъмин гуфта ҳамун одаме ҳаста ки ҳамун заповедора иҷро мекунад. не иҷро мекуна, бале. Муъмин он нафар аст ки ҳамин калимаро ба забонаш меорад, ла илаҳа иллаллоҳ муҳаммад расулуллоҳ. мусалмон мешава ва мусалмон мешава мунофиқ ду. ҳамун калимаи ла илаҳа иллаллоҳ, ла нет мешава. Илаҳ худо, нет бога, иллаллоҳ. Ила кроми Аллаха. Аллоҳ ба калимаи арабӣ ба тоҷикӣ худо мешава, так? Бале. ҳамун одам агар християнин ҳам боша, худоро як медонад? Не, иҷа гап дар ин ки ва ё христиано мисол худо ҳамин худованде ки ҳозир мо парастиш мекунем ва ё ҳамун худовандро парастиш мекунем ва дар ҳамун китоби ҳамо нависида ки то вақте ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба дунё меояд, ин дин бо тамом барҳам мехӯрад ва шумо ҳамун динро қабул кунед. ва ё баъзе тоифааш буданд ки қабул кунанд, баъзеш то ҳозир. ин саволо барои чӣ буд? Узри зиёд, барои ки штоби бисёриё камтарак нафрат доранд. Не, нафрат ҳеҷ вақт доштан дин нафрат доранд ва ба хосума мира камтарак чӣ кунем ки ҳамун бародаре ки ғайри дин ай, яъне ай дини ислом нест, ай бародаре ки дин дай фарқият ҳаст, хеле гуфтӣ нест. Не, фарози дани момент бисёр бародараш ҳам нагуд хай ҳамчун инсон эҳтиромш кунен, барои ки як рӯз аҷамстанда савол медаҳ, як вақто як барнома дошт савол ҷавоб, насак буд ки агар ки ай кофиро ягон чиз бидузем болай савол аби конечно болай не фарнанд во таймбола ай кофир диздан апаснитара чемай мусалмона диздан ки ура религия ҷа ту шаъну шарафи дин та як пас зади дин фард рӯзи қиёмат вақте ки худованд ҳам ҳеҷ чиза бахшида наметавона, ҳеҷ вақт намебахшад то инсон худаш набахшад диздира ва вақте ки ту рост мешавӣ дар уҷа ва ӯ тоша намебахшад вай намебахшад вай уже медонад ки иҷа дигар ҷой ҳаракат кунем ки одамое ки меҳр шавқ в общем дар ҳамин чизо боварӣ надоранд ҳамвора зарар нарасонем ки в общем дар ӯ дунё шуморо ай ӯво мепарсанд ки мебахшӣ ё не, баъд во намебахшанд. бале ниёк бисёри одамо мегӯянд ки мисол ту чӣ вақт хати реперо рафту омад мекунӣ, ман чӣ вақт хати реперо рафту омад накунам. ина шояд на мисол мегирем хайни аҷамстанам хеле мегӯянд мисол шояд бидани аҷамстан ҳаминҷа сабаб шава ки ин яи бародаре ки оператора намоз намехонад ва ҳар вақте ки нигоҳ мекунад дили ҳамин одам нарм мешава. вақте ки ту ҳақ бошӣ, мисол правилни одам бошӣ, дар бари неправилни одам нашини, ҳамун неправилни одам чӣ ка правилни мешава. ина мисол ман ай реперо бигрезам, аҷамстан ай реперо бигреза, ҳоҷи мирзо эшонурдин ай реперо бигрезан ва ёра ки бояд даъват кунад, ки бояд барои рост бидурора ба гуфти комментарчико мисол. ва мақсади ҳамаи ҳамин гапҳо дар чия одам дӯст шидан дар кор ва одама ба табақа ҷудо кардан дар калима аст филантроп, инсон дӯст, гуманист. бачаҳако гуманист бошен. ҳамин калимаҳо чун хела маъно доранд. Википедияда як интересоваться кунем гуманист. меоем дар охири барнома ака дони худо хулас вақт шуда шояд бигем практически ҳеҷ надоштем ва ҳозир алҳамдулиллоҳ соҳиби ҳамаи ҳамин айхта ҳамаи ҳамин чизе ки дорӣ насибат кунад, худованд аида давлата зиёдтар кунад ва айтаи дастат шукронаи худо на камаи 10 нафар соҳиби маоша ва нон мехӯранд. ва вақте ки ина то ҳозира ман инакда фикр мекунам бачаҳо хати ҳозир ҳамин саволро бачаҳо додам ки ман дар фикри ҳамин инсонам ки агар адин иксбет қа чӣ кор накунад чӣ кор мекарда боша ва мақсади гап ки целта мондагӣ то ҳозир омадӣ расидӣ мисол наниёку қимор ёрдам дод қимор ёрдам дод не иҷа гап дар бораи қимор намера бораи ки ама медонад ки мисол хута қимор ёрдам додеса ва гапи ман дар чия ки ай худ боварӣ доштӣ ва хостӣ ва ба ҳамин ҳадаф расидӣ. не ман боварӣ надоштам. боварӣ надоштӣ ва одамое ки ҳозир моро тамошо доранд шояд нафаре ҳастанд ки дар хучон ҳадаф доранд, значит мешида. ҳадафам надоштам, всё случайно брат, просто тоқат кардам.
نه امید وزبینش توقع کردی؟ من نمیدونستم چی کار کنم لیکن ما دیگه وقت نداشتم برایم میشتم توقعت میکردم وزبینیا بود؟ وزبینیو ای بخدم بودم اما وزبینیو میشیدن خدم به اهمیتی میکردم اپریلیون مثال اپریلیون ماه باید اپریلیون کار میکردم اهمیت ندادم از توش تو که اهمیت نمیتی بعد وزبینی میشه بعد شکایت میکنیم که ما روزای وزبینی گذشتگیم چی وزبینی میشه ما خود مبیناتی خلاص پس سر شدمش با خیچون کردیم که از نشتی خیلی کنه کره بعد نیست اگر که با هم خطاگی کنیم با میو وزبینی میدونی всегда قطعی تای همین یک خطاگی که با میو میگه خیلی برات کلام نی برادرایی که چون цел موندگان کو مثال کدومی که چی مقصد داره اول مو بیزنس همو وقتی ساخته میشه که تو مشکلی یگان جامعه را یگان خیلی مشکلیشه راهی حل شه прилагать میکنی جامعه دا ایرا سپروس میگن در بیزنس وقتی که سپروس هست بیزنس هست وقتی سپروس نیست بیزنس نیست اگر که کدوم میخواد که чтобы جامعه را правильно کنه جامعه را сознание шалиш کنه جامعه را با عقل کنه میگه گپی کلانه که نشنی себя بله خودت пример подражания бош تو пайрав пайдо мекунӣ ва ваё чӣ коре ту кардӣ ҳамуро изучат мекунанд определён моментҳо даст даваза кардагиян мегӯянд намунам хеле кадак буд ку ҳамуро мекунем в общем ай ҳамада беҳтарин способе ки бихоҳӣ ки сознание халқ ҳалиш кунӣ и хити ягон каса насиҳат хати ягон чӣ кар намешава ту результата нишон те агар ки шонемси результат нишон намедод агар ки шонемси реп ай реп пул нишон намедод ки най хеле мешава най қадар халқ мебинанд меоянд даста салом мекунанд барои ту да концертҳо ҷанг мешава бовар ки ягонтат репер намешидем ҳамин чиза бо дар дигар сфераҳо истифода барем тамом بله ҳамин 90% реперҳо ай пушти шон репер шидагиянд ва сабаби барои чи ай пушти шон шудан барои ки дидан статусишон дидан даже хонагиҳошон дар бораи шон гап мезанад гуфтанд о темаи зур да مثلا ما نمیگیم رپر بشه نه خلاص گپ که یک کاری کنه که اینا من برای چی سوال من پریمیر آوردم نمیگم رپر پروسا پریمیر آوردم که من برای چی گپ گفتم نه من میتونستم که من میتونستم ابا جای شون خطا پریمیر بیارم خلاص گپ успешный odam چی کنیم شو وقتا خوزی как никак да тай دست 10 odam کار میکنه کو اینا там пример چی نمیتونی نه ایو انا مادا времени نه همه شونیم سیام времени با تمام نه времени با نه وای در رپ توجی конкретно позицияша мондагиай вай агар хичам нестам шавад о чи байна ки омад и чизо чином дора ном қадами қурбон ва ина абдурозиқ не ваё дигар чизан даёд биги ваё просто я сплесшан ина монанди морам хеле аз сплес кишидем не ки шон ҳамаи чизош ба меҳнат ба қариб 40 попитка 50 попитка да омадагиай аммо мия попитка кардем гузашт خیلی بهترین مثلا یک هدف اینمی ویدیو در چی بود که من شما را دعوت کردم و داخل برنامه میخواستم بگوی نفرایی در که توش تو یک چیز کرده هستن دعوت سن نکنن چه که گفتیم از دعوت سن نکردم و با همین چیز رسیدم بله чтобы сдаваться накунен шумо бояд ясни картинара бинен яъне аввал бидонен ки чӣ мехоҳед агар ки надонӣ чӣ мехоҳӣ сдаваться точно мекунӣ яъне ҳамун дурунда як кайфчаака энтузиазм ном дора ҳамура мон беста ҳамура ягон вақт ягон кас даста на ки дар дуруни ту ҳамура бикша яъне мирғи дил ҷикодам гап аста ки мирғи дил ӯ мирғи дил қайқа дониш бите қайқа фантазировад ки абишатиш ки ҳамин дурун таку абишат ки ҳоли хеле мешава ҳоли ӯ хеле мешава тоқат ки ҳамин дунёда барои чӣ успешни одамо ҳамашон фантазияшон баландай инами хеле кардагиян хичона дуруғ кардагиян тоқат ки мешава унаҷа даи хеле умедам чизи хубе умеда гуфтесам як диловар сафар я нақли кутака мекунам мекунам баъд ба охир мерасам диловар сафар мушо ниёка муша дар об мепартояд хай мисол мегирам 5 минут пас мебирам ва бо як гурӯҳ муши дигарам меорад дар 3 минут мегирашону бо абрана мепартояшон мисол 1 соат местан одамо ҳайрон мешаванд ки бо мегирам ки мегирам мега барои чӣ мушо умри дароз дидан ош 5 минут мудан ёш 1 соат мегам ва ёра 3 минут гирифтем ва умед кардан ки бо мегирам хумона қапидан хичона қапидан яъне одамои да ки
بسیار انده برادرایی که خیال میکنن که یک عمر عربکش میمونن یا خیال میکنن که یک عمر مثال استرویچ یا گروسک میمونن. нафароне ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ва мехоҳанд ки рақамҳои телефони мобилиашон 48 7 1 ё ин ки 0101 ё ин ки 0202 бошад, хулас рақамҳои девона дошта бошанд, метавонед ба рақамҳои рӯякнамуда муроҷиат кунед ва 20% пули шумо ба хайр хоҳад рафт. و همه چیز зависит از اختون میکنه و همه چی حرکت اختون و یا گفتی اکد و دختو که یا کارتینا را در اختون представлять میکنی پگه شما باید کی بشه مثال و ای کافه همو حرکت کنین با همونجا هم نرسی زاتو با امید همو حرکت میکنی зато در راه бо ягон чизи дигар мебини ба уже хид мекунӣ ки чӣ то надо делать. Главни бо як калимаи крутояй хай русияй тоҷики қати ба фикр нодуруст перевод мешавад лучше берусӣ. Дорога появляется под ногами идущего. То ты ҳаракат накунӣ, ты намебинӣ ки чӣ мехоҳӣ ва намедонӣ ки ты чӣ потенсиал дорӣ ва ты чӣ хел метавонӣ ба ахта фоида биёрӣ. Ҳар як инсон определённый соҳада дора ягон потенсиал. Бовар кунед. Мисол Парвиз ки дар кори хайр кушид, маъноиро надорад ки тирам бояд ҳамин кор хуш бошад. Яъне тирам дори ҳамин потенсиала. Парвиз ҳамин чиза дар дурунаш дид. Яъне ҳозир ман ин системада наметавонам дуромада, чунки ин система бениҳоят қиинда. Ҳар як каса фикр кардан, вазъияти ӯро через худат гузарондан, энергетикаи вай ором кардан, ин қадар проблемае ки бо вай тӯҳматат мекунад, тӯҳмати вай сабр кардан, бо вай қати хушрӯ гап задан, ин потенциали Парвиза. Яъне потенциали ту чизе ки ту да осон то, что тебе легко удаётся, чизеро ки ту осон ба даст меорӣ. Ба ҷону дилам хеле бигӯй ки бепул ҳамин кора мекунӣ, ту ай кайф мегӯӣ ҳо, значит анау потенциали туай. Яъне хов рафтан ту бигам ки хов рафтан чӣ хеле ту бигӯӣ ки ман ми дроз мекашам ми чишма мепӯшам хов мебарад, значит потенциали тай ва ҳамин чизати дигаро да бомус тамом. Ҳозир қариб 80% одамо бессонница доранд. Яъне хов рафта наметавонанд. Ман простой пример овестам, бо ҳаматон ховравӣ чӣ кунем? Просто пример овестам ки хов рафтанам як искусство, хов хестанам як искусство. Ё ҳар як кор агар ки ту дар американская мечта, простой пример, дар Америка я идеология беҳтарин бош, дар полшуваки беҳтарин бош, ту крутои ҳама айти ёд мегиранд. Даже нами драгардана ки беҳтарин бош, яъне рост қоматачка раҳ мегарди, меоянд дар ту курс одамо сум метавонанд ки ту ҳамвора ёд ки чӣ қомати ростхати раҳ мегардӣ. Ё ки полшувак, одамо полшувак шуданиянд, меоянд айти ёд мегиранд ки чӣ кунем тезтар полшувем ки чтобы чанд ҷора бигирем ҳамаша тез пушувем. Простой пример бидӣ, яъне хайркунак ё хандидана ки беҳтарин бош. Одаморо нишон медиҳад чӣ биханданд, чтобы дигаро вора приятно шава. Ҳама вақт просто бихоҳӣ ки дар зиндагӣ раҳи худта биёвӣ, аввал бидон ки ту чӣ ай дастат меояд ва ҳамон чиза ту беҳтарин битонӣ дигароро бомӯз. вақто дар бораи Полшува гуфтӣ, мо хеле бекор будем дар Москва рӯз дигам чӣ мерафтем подрабатывать мекардем. Яъне мо мобилни полшувак будем, мисол Атакода امروز یک بورشی چی میکرد اودیت میکرد مبینی یعنی میگیرد میره ایجاد میره ایجاد سیگار دست شد هر جا ها مثال این روز این اتاک دبلیم اون روز اتاک دبلیم دایا اتاک 7 روز پادریات موندم قطعا دخترک بودن نمش استورا بود ای بخورا بود و گفتم که بیاین نمیشه خو ایدئال نکار کنیم خیلی عدوشی ای تحت دل میکنه ناز بینیم بکنیم برای که ما هر جا میریم خیلی دل مونده میشه اینجا خیلی اینجا میکنیم پگا نمیریم اینجا مثلا بیا هر جایی که کار میکنیم امیر عدوشی بکنیم و بعد رفتن ما همون دیرکتری مغازینه خونه یاد کنه که مثلا اوه فلان بعد همون اتاک یه هفته موندگی موندم گفتم بیا همینجا عدوشی کار میکنیم توزا ماکسیمال نمیکنیم توزا ماکسیمال 1200 روبل بود به خدا روزی کنیم یکی 14 ساعت کار میکنیم خونم میومدیم افگار یگون چونه فر امی یل خو میگم با سر میخسته میرفتیم بعد یه هفته ما مونده بچیم امو منیجر زنگ زدیم گفتیم که ما یک 3 روز کار نمیبریم 3 روز کار نمیبریم که همون دیرکتری انا ایمیل انا اون مغازینی که یک هفته کار کردیم خیلی نمیدونم نمیره ما را یافته زنگ زد گفت ابراهیم فتاتی گفتم خریدم گفت که کاوچ ما میخوام که لیچ خریده و بخرم راست دیگه ما اونجا کم کاری ادب بیادبی میکردیم خیلی شرط نیست بیادبی مقصد خیلی کردم که حساب بیادبی میگن نرفتم ترسیدم مثلا ادب چیزا به ارزش خورده
ادرنالین پادرنالین هم خیلی وقتی میشم خیلی مومنتو خلاص من خیلی کم برای آنمی فرودم که دیگه بعد نرفتم باز زنگ زد گفت я очень хочу مقصد увидеться с тобой серьезный разговор گفت تفصیلی من ایستون پاداشش کرد حاضر نرم گفتم اگر پلوبام اگر سریوز باشه значит من اگه پرابلم است از زمان میکنم برم بعد از پای خودم اون دختر گفتم که یه تو اگر من اگه پرابلم باشید تو نیو برای که значит هر دومون پرابلم میشه بعد رفتم شیشتم چاق در سطح اولی уборщик от бога حاجی منم میگن که اولیک در 2200 روبل میتونم اینجا کار که یگم اتاق نره پریستایل نکنه که 2200 روبل زوره قطیبو با ما اول گفتن که ما میخوایم که اینجا کار کنیم اوجه من خرید کردم سنا دبال کردم خودم ده مثلا من اوجه من میدونم که اومدم محتاجم нуждаться کردم значит کوالیتی رو معقوله سپروس هست значит تواری من سپروس هست گروه بگیریم نه بعد تا 2200 روبل منیجر خزون گفت که من через مقصد اگر که روسیه رفته باشید уборщико дар як магазин через як компания кор медоранд худи магазин ҳақ надорад прямой барое ки ҳамун сферара дар як компания фурӯхтагӣ ва ин мара гуфт ки ман ягон компания қати имена ин магазин қати кор накунам прямо қати худад дикаст мақсади гап ки любой коре ки мекунен дар любой ҷо бародаро наген ки и времени сидқан кор кунед сидқан намина мисол наген ки нам имрӯз кор мекунем пага ҳеҷ кориш мегӯем ҳар як кора сидқан кардем аввал худованд баракатша мета баъд дим анаму рабадателш мегӯям ки мегӯям соҳиби кор да корфармо да маҳқул меша ва шояд ки дар анамуҷа тара директор бимона тамом ҳазор раҳмат акай доди худо ки таклиф моро рад накарден ва хоиш ва бисёр завқ дорам кардам хеле барномаое ки мисол мардумам мотиватсия метиҳад шояд ин як гапи шумо шояд тамос нагӯнам он одам бахча ягон чи буда ва шояд дар зиндагиш як нафара хуб кунад ман хеле хусандам ба фикр барномаи хеле беҳтарин барномае ва ҳар як бародарое ҳастанд ки ҳамву хати мисол акай мансур худаш премер подражание унамура бинен барномаро тамошо кунед хито мефаҳмем ки дар зиндагӣ бояд чӣ хеле инсон бошед ва бисёр инсони хоксор ман барои мегӯм ман акай мансур хати рафтуомад дорум суҳбат мекунам барои мегӯм ку як бор просто бисёр шон кардем пага печи шон мерем насиб боша иншаллоҳ шон тайёр тавем дар амони аллоҳ худованд нигаҳбонтон боша Audio Jungle.